ассалому алайкум. Хей шари нард хеле ина бу кор боро бо оҷон соз муи сар бурмад алҳамдулилло. бародар азиз хуб ҳастед? тенҷа ки коротон хубанд? ҳаҷи умра ин ҳами ахири моҳ, ахири август 7 нафар дига дар кор дӯстон, 7 нафараке дига дар корай. ай Москва да Мадед парвоз мекунанд то ҷидара. ай офисо метуне ки да проспект мери ё да ҷои ҳиҷомаимон биёй суҳбат кунанд, маслиҳат мекунед қати ҳамун ширкати замзам иншалло мегиранд, равонту мекунанд. нарх навош $1200, $1400, $1400 ба питания. ба он хотир дӯстон вазифаи мо реклама кардан одамои гаранти боварира ва вазифаи шумо хонаи худо рафтан дар ҳаққи мо дуо кардан ва ибодат кардани шумо. хуб дӯстон азиз, метуне ба дили пур ба ҳазур суор шебре ай ширкати замзам умра. хоҳиш мекунем лайкакора бизане. мерем хонаи худо. 7 нафар дига дар кор. рақамо 1673 915 442 1673. занг бизане, ака ҳасан ҷавоб мекунад. дар проспект мирай. замзам умра ба пеш дар хизмати шумо ай бародаро. дар метро проспект мирай. худо нигаҳдор. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. иншалло муи сар бурмадаи сода ҳама хуб мешан кор борбо. худо нигаҳдор.